муштариёни мо дар ин фасли тобистон ҳамин гуна кулчақандҳои мевадорро бар мо сипориш медиҳанд ва мехоҳанд ки мо ин гуна мевадор барои онҳо тайёр намоем. Ва ҳар фасл ҳар гуна ҳастанд. Махсусан фасли зимистон, дар фасли зимистон кулчақандҳои шоколадин бисёр меравад ва ҳар гуна бо махсусан сафедиҳои тухмқати сипориш медиҳанд. ҳар фасл ҳар гуна ҳаст. Барои омода намудани як кулчақанди мевагӣ барои мо кулчақанди сафед дар аввал бисквити сафед лозим мебиёяд ва мо онро аз қаймоқ ва мураббои варенӣ дохил намудем. Агар ки мураббои мо болаззат биёяд, мо бояд аз сиропҳое ки хеле кулчақандро нарм мекунанд истифода барем. Кадбоное ки агар мехоҳад ширинии он кам биёяд, метавонад мурабборо ба тарзи худ тайёр намояд, бо шакари кам мурабборо омода намояд ва чунки қаймоқ ширин аст, мо метавонем мурабборо шириниашро кам кунем ва меваҳоро ин гуна метавонад аз меваҳое ки ширинишон кам аст, махсусан қулфинай, айзинҳо истифода барад, оро диҳад. Якумин секрети корхонаи мо ин аст ки ҳар як зан, ҳар як духтарзане ки дар ин ҷо кор мекунад, бо меҳру муҳаббат кор мекунад ва мехоҳад ки ҳар як кулчақанде ки омода мекунад ба муштарӣ писанд биёяд. Ва дуюмаш ин аст ки мо ба ҳамин ҳама маҳсулотҳое ки мо истифода мебарем дар дохили кулчақандҳои мо мекунем, ҳамаш маҳсулотҳои ватании худмон ҳаст. Мо ягон аппарат надорем ки дар ин ҷо ҳамаш дастӣ аст, ҳама бо даст кор мешавад.